вазъияте ки чӣ хел дар Россия шудааст ва ё нархи як баррел нефт ба $120 расидагӣ буд. $120 расидагӣ буд ва ё аз нархи баланда гирифта ба бюджети чун иҷроиши бюджета имрӯза асоби баланд будани нарх. Имрӯз ки нарх мана бинед ҳозир аз $30 поён рафт. Аз 30 пои доён рафт. Мана ин як кризиси беҳад калони иқтисодӣ ки ин хел кризис таоман ёд надорад Россия. Лекин мо дар бораи Россия бо он хотир гап мезанем ки мо қисми зиёд як қисми аҳолии мо дар Федератсияи Россия ҳамчун муҷрат меҳнатӣ кор фаъолият карда истоданд ва як маблағи хеле калонам аз кору фаъолияти во ба ҷумҳурӣ ворид мешед. Зиёда аз $4 миллиард амрикоӣ буд ва имрӯз бинед ки ӯ порсол парерсол ӯ муҳоҷире ки фарз кардем $100 маош мегирифт, имрӯз ӯ $35-40 мегирад. барои ӯ як қисми маблағ ки ба мо ворид мешуд барои мисол хеши табору ба хона равон мекардан, албатта инҷа таъсири худша расон. Инам дар мо дидесем ин на фақат Тоҷикистон, мана Қазоқистон, Озарбойҷон, дигар мана давлатҳои гирди атрофи мо ҳама инам таъсиршон расидагӣ аст ва ин маънои он дорад ки мо дар бораи Россия гап мезанем, ман чизора мегӯям таъсирш ки мо ба Россия мо бояд ки аз ин хулоса бароварда монад. Аз ин хулоса бароварда бисёртар мо пеш аз ҳама дар ин хел ҳолатҳо роҳи сарфаву сариштакорӣ, хароҷотҳои зиёди бемаъниро пеша гирифтам дар кор ва умуман хоҷагиҳои ёрирасона тараққӣ додан дар кор, самаранок истифода бурданмон дар кор аз замин. Имрӯз вақте ки гап дар бораи ҳо курси доллар бозӣ кардесай, мо бояд ҳамин вай содиротимона бояд зиёд кунем ки вай асъори хориҷӣ мо зиёдтар бигирем барои қурби маблаға қапидан. Мана ин курса барои қапидан монам хеласме аз ин ресурсҳо иҷтимоӣ кардамонад истифода бурдамонад. Як тараф паҳлӯи масъала, дигар тараф имрӯз санксиё ҳаста. Мана бинем ки маҳсулоти хоҷагии қишлоқ бисёртар аз Туркия ба Россия мерафт. ман кардана ана бояд мо аз инҷа истифода барем ё не сохторо. шумо фикр кунед палатаи савдо мо ташкил мекунем, пешниҳод мекунем, раҳнамоӣ мекунем. фаҳмидем? роҳшам меёбем, харидорам меёбем, пайваст мекунем. ино ки сохторон бояд кор кунанд сар карда аз роҳбарои ноҳиё, чунки баъзе ки вай деҳқоне ки нав деҳқониро кардага як соҳа ба кор мекард, рӯзгор маҷбурш кард, замин гирифт, корои хоҷагӣ кесай, маҳсулоти соло кесай. Неки вай мумкин ки почта электронӣ надорад, имконият надорад, фаҳмиш надорад. баъзе корҳо дар ноҳиё, вилоятҳо, сохторо бояд кор кунанд. Сохторо иҷа бояд кор кардан, ҳар як ноҳия бояд ҳар як ноҳия медонад ки чӣ қадар фарз кардем пиёзи 3 сол мешавад аз тақсими замин. туғри ҳаст хел ҳисоб китобо ҳаст дар ҷамоатҳо, дар ноҳия, дар омор ҳаст ин нишон. ва медонад ки ман ҳамин қадар фарз кардем гектар аст, аз ҳосили миёна ҳамин қадар аст, барои талаботи ҳамун ноҳия, бозори вилоят, бозори ҷумҳуриро як қисм баровардан ман ҳамин қадар аст, аз ҳамин фарз кардем ки 1000-2000 тоннаш изофа аст ки ина бозор баровардан дар кор. барои ҳамин сохторо бояд харидори ӯро аз имрӯзам не аллакай дер шид. формировани бюджета, ҷидо кардани маблағ ба бисёр ташкилотҳои ба монанди боғчаҳои бачагона, турмо, армия ва дигар Россия ҳо вай маблаға ҷидо мекунанд сентябр, октябр бад. аз ҳамун вақт мо бояд ки созишноҳамон дар давраи шӯравӣ ин мактаб ҳамин хел таҷрибаҳо буд. ан ҳамин вақт мо кор кардамон дар кора. мо имрӯз ман як гап гуфтам ки ворид шидани ба созмони ҷаҳонии савдо ин маънои надорад ки мо ворид шидем ҳамчун тамошобин бошем. инҷа амал лозим аст, эҷод аст, коркард аст, амал лозим аст. туғриме? мо бояд имрӯз аз ӯ фурӯшандае ки пеш аз мо як рӯз меравад, мо як рӯз пеш аз ӯ бояд равем. ки бозор даромадан осон нест. дар ягон бозорам моро ягон кас интизор нест.